Ассалому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳама нафарое ки видеои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед ва бовар мекунед ай мо билет мегирем. Ай ҳаматон миннатдорем. Дар аэропорти Дамадед ва қарор дорем. Мақсад ай видео чӣ хеле ки баъзеҳо фаҳмидан ва баъзеҳо дар сурати аввали видео гламида нависта буданд ки ай 13-ум рейсҳоро атменид кардан ва бисёриҳо билет доранд. общем хостем дар ҳамин мавзӯе ки ай 13-ум рейсҳоро атменид кардан камтарак ба шумо маълумот диҳем ва пеш ай маълумот додан хостем видеои пассажироем ки дар аэропорти Жуковский буданд монум баъд иншоаллоҳ пура маълумот метавам боше. Аэропорти Жуковский мардум ҳама рейсҳо атменид шудагия хоҳ халқа диди این رسور این همه ادمینیته خوجان کلوب دوشنبه همه ادمینیته اخی عبدالله نبی اونجا ویدیو کوفی مردم عدیدی خور نکشته رسو ادمینی شدگی تابله را بودیم و قبول کردستن آدم نشکم بلاگر را در کنن ва чӣ хеле ки видеоро диден бигем ки ай 13 число шавш то ин имрӯз 15 числора ягон рейси Россия ба Тоҷикистон ай Тоҷикистон ба Россия яъне ки ба Кулоб Хуҷанд Душанбе парвоз накарда буд танҳо самолёти Урал компания ва самолёти Somon Air UTR ки буд ё ягон атмина ягон чи нашида буд чӣ хеле ки буд 14-15 амухе парвоз кард ва парвоз кардестай ва чӣ гуфтанем дар ҳамин масъала ки мисол Урал компания ҳар сол қатъи Тоҷикистон договор дорад, договораш тамом шуда буд ва договори нав кардан мегӯем то ҳамин 15 абета ягон рейс парвоз накарда буд ва баъди абед ҳамаи рейсҳое ки буд чӣ хеле ки пеш парвоз мекард вақти соаташ қатъӣ ҳозиран парвоз кардестай ва пассажироемон ки ай мо камтар дилшон дур рафт пулшона васурат кардем ва нафарҳое ки гуфтанд ки сабр мекунем сабр кардан дар рейси бегангина роӣ кардем вода як бор дига ҳурмат чӣ гуфтанем видеоҳо баромад ки мисол талпаи одамҳо дигаву дигааш махнам баъзеҳо шаҳидам ки мегӯянд рейсҳо баста мешавад ё ки границаҳо маҳкам мешавад и ӯ маъноро надорад мақсад фаҳмондум дар кадом масъала ва далшишам иншааллоҳ ки парвоз кардан мегирад ва одамое ки билетгирену билет дорену ва фикри билетгирӣ дорем беташвиш агар ки мақсад рейсҳо атменид шавад билетҳои самолёта дар фурӯш намемонанд чӣ хеле ки эсеон атменид кардагиай билетҳош дар фурӯш нест чӣ хеле ки аэрофлот атмен накардагиай билетҳош дар фурӯш нестай ёшам дар фурӯш намемонад ва Somon Air UTR Урал компания то охири моҳа дар фурӯшай ва баъди ин моҳам бо дар фурӯшай ки метавонед ай ҳозирая бигирен мақсади видео ҳамея ки то ҳами абед ҳамихе буд баъди абед ҳамаш ранги пеш парвоз кардестай нафарҳое ки монда буданд дар рейсҳои нав бигем переоформление кадомеш ки отказ кард пулаш возврат беташвиш ва одамое ки мегӯянд ки граница перескат мекунем ё ки граница перескат карданем вариант набуд Турсиям қимат шуда буд Армениям ва кадоме ки телефон мекард мегуфтемшон ки қимат шудагиай лучши Тоҷикистон ё ки Узбекистон бирен хубтар меғалта Армения бигем ки камтарак билетҳоша бо арзонтар кард ки туда обратно 34-35-37 ҳазорда ёфта метонен ай ҳозирая туда обратно ва баъди 20-25 бигирем билета нафарҳое ки мегӯян проверка чӣ хеле мебине одамо спокойно гаштеста метонед ки беташвиш биёен
хубтараш хайка Жуковский у Шереметова вообще проверка надора ва тест там мепрсен ки дар кора як бор дига бугум ки сомон айрам на президентской ай Россия ба Тоҷикистон рафтан ё Теҳран ва Уралам агар ки ба Тоҷикистон билет дошта боше намепрсанд, лекин ба дига шаҳрҳо боша мисол ҳамаи шаҳрҳо атминӣ кардагӣ нестад ва ҳамиқа маълумот иншаллоҳ дастгирӣ кинем бо ягон хабари нав шава ҳаракат мекунем ки шумо да пешаи ҳама бирасонем. Нафарҳое ки билетгиред дар ҳар як видеом номером дар комментариям ҳастай, иншаллоҳ занг мезанед, ҳаракат мекунем ҳамаша ҷавоб гардонем. Ай ҳаматон миннатдорум бошед.